ассалому алайкум мардум. хеле бид дар мавзӯи камера радаро ягон чӣ нагуфтем. акози вақташ омад шоҳрои душанбе ваҳдат душанбеда 6 та камера радар задаган. ҳозираш дар аломатош мондагӣ нест, лекин ба ҳар ҳол мо шумода нишон метиҳем. аломатам ки бимонанд всё-равно ай 80 поён намешава ограниченӣ. баъди аломат мондан баъд кӯшиш мекунем ҳамиҷода остатар ҳай кунем. баъди пости нӯҳум деҳаи майсазор ина камера радар часпондагиай. дуюм камераш тезгари боло рӯ ба рӯи домои нефтяник пешай магазини шоҳро ина камера радар мондагиай. сеюм камера радар рости деҳаи камонгарон дар рӯ ба рӯи гардиш инамҷа разворода рӯ ба рӯш да бинен ина дасти рост болода камера радар мондагиай. и буд сета камера радаре ки ай пости нӯҳум то камонгарона задагиан. ай душанбе берун ҳами қараҳ мондагӣ буд ки адам нафаси мошина мебуромадан ҳуй мекардан як газ медодан. ба ҳар ҳол мардум эҳтиёт ними ҳаёт.